Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли подписчикони гироми қадр. Умедворум ҳар яки шумо зиндаву сарбаланд ҳастед. Бародарҷонони азиз, дар навори имрӯза якчанд мошинҳоро баҳри шумо пешкаш менамоям ки ҳатман ба шумо маъқул мешавад. аз шумо эҳтиромона хоҳишаму лайки бепул ва подписатсияра бизай. Касоне ки дар канали мо меҳмонай, зангулаи канала давлисе монед, то ки ҳамарӯза видеои мо баҳри шумо пешкаш гардад. хуб дӯстони азиз, навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. мошини аввалини мо Opel Astra F дар кузуфи хачибек, солуш 1992, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар Панҷакент, нархша 20,000 сомон гуфтеса. марҳамат, касе мошин хари рақамои соҳибаш дар болои экран аста, занг занем, бо муомила дорад. мошинча состоянияш хуба, ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин 100%. марҳамат, касе харидори конкретнаи занг зад, бо муомила дорад. бародарҷонони азиз, шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки навора то охирча тамошо кунед, лайк ва подписатсияра фаромӯш накунед. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Daewoo Leganze, солуш 1999, мотор D, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар Кони Бодом, нархша 23,000 сомон гуфтеса. марҳамат, каси мошинхари рақамои соҳибаш дар болои экран аста, занг занем, бо муомила дорад. мошинча состоянияш хуба, ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин 100%, ягон дард надорад. дастурошна фурӯхта мешавад. марҳамат, касе мошинхари конкретнаи занг зад, бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузуфи универсал, солуш 1994, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, умуман газ дагӣ нестай, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар Бохтар, нархша 26,000 сомон гуфтеса. марҳамат, касе мошинхари конкретнаи занг зад, бо муомила дорад. мошинча состоянияш хуба, ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин 100%, ягон дард надорад. мошин дастурошна фурӯхта мешавад. марҳамат, касе мошинхари занг занад, бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Советский ВАЗ-2110, солуш 2004, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, умуман газ дагӣ нестай, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, нархша 12,000 сомон гуфтеса. марҳамат, каси мошинхари конкретнаи занг зад, бо муомила дорад. мошинчара состоянияш хуба, ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин 100%, яксола бо ҳуҷҷат дорад. дастурошна фурӯхта мешавад. марҳамат, касе мошинхари занг занад, бо муомила дорад. мошини навбатии мо BMW Тройка, солуш 1999, мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, умуман газ дагӣ нестай, коробка передачаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт, нархша 42,000 сомон гуфтеса. марҳамат, касе мошинхари конкретнаи рақамои соҳибаш дар болои экран аста, занг зад, бо муомила дорад. мошинча состоянияш хуба, ягон дард надорад. краска талабам нестай, мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин 100%, ягон дард надорад. дастурошна фурӯхта мешавад. марҳамат, касе мошинхари занг занад, бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Astra A дар кузуфи седан, солуш 1991, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар Кони Бодом, нархша 15,000 сомон гуфтеса. марҳамат, касе мошинхари конкретна ҳастӣ, рақамои соҳиби мошин дар болои экран аста, занг занем, бо муомила дорад. мошинча состоянияш хуба, ягон дард надорад. краска талабам нестай, мотор ходовой 4 баллон навай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд карда ки мошин 100%, ягон дард надорад.
як сола ҳуҷҷат дора. Марҳамат, касе мошинхара занг зана бо муомила дора қатиш. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Astra G дар кузуфи Хачибек, солиш 2002, моториш 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб. нархша 50,000 сомон гуфтесай. Марҳамат, касе мошинхари конкрет нази рақамҳои соҳиби мошин дар болои экран астай. занг зане бо муомила дора. Мошинча состояниш хуба, ягон дард надора. Мотор ходовой 4 баллон навай. задагӣ пӯшидагӣ надора. краскаталаб ам нестай. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% ягон дард надора. дастрошна фурӯхта мешавад. Марҳамат, касе мошинхара занг зана бо муомила дора. хуб дӯстони азиз, боз як мошини советский, ваз 2112, солиш 2007, мотор 1.7, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб. нархша 18,000 сомон гуфтесай. марҳамат, каси мошинхари конкрет наи рақамҳои соҳибиш дар болои экран астай. занг занем бо муомила дора. мошинча состояниш хуба, ягон дард надора. мотор ходовой 4 баллон навай. задагӣ пӯшидагӣ надора. як соил дига танировка дорад. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% ягон дард надора. як сола ҳуҷҷат дора. марҳамат, касе мошинхари конкрет наи рақамҳои соҳибиш дар болои экран астай. занг занем бо муомила дора. хуб дӯстони азиз, мошини охирини мо Mercedes Benz, солиш 1994, мотор 2, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт. нархша 45,000 сомон гуфтесай. марҳамат, касе мошинхари конкрет назди рақамҳои соҳибиш дар болои экран астай. занг занем бо муомила дора. мошинча состояниш хуба, ягон дард надора. краскаталаб ам нестай. мегирӣ фақат ҳай мекунӣ мегардӣ. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мотор ходовой 4 баллон навай. задагӣ пӯшидагӣ надора. марҳамат, касе мошинхари конкрет назди рақамҳои соҳибиш дар болои экран астай. занг занем бо муомила дора.